бародарои ман ҳама варзишгар буданд. аз ҳамин чӣ ки ман медидам, кӯдак будам, мусобиқаҳошона хеле мусобиқаҳоро мебуридам, пасуда меоварданд, модар хирсанд мешид, ҳамин чиза медидам ва манам шавқ пайдо кард. вақте синфи 4 будам, бародари ман ман бурд зал, 2 сол фақат бой додагиям. вообще ҷо намегирифтам. аз зиёд сеюмҷо мешидам. айгӯш ин тарз озод зиқ мешидам. ба синфи 6 мешидам, 7, 8 хеле намегирифтам ҷо. ба меомадам ба хонагӣ мегуфтанд хай зиқ наша, вале мешавад. як бародар хеле чӣ дошт, шогирд дошт, баъд шогирд доштам мусобиқа, ба гуфт биё Нурлот тамошо. баам ман омадам, ба либосҳои мактабӣ будам. ба гуфт я одам нарасидест, ҷанг намекунӣ? ман гуфтам биё ҷанг. мегӯ чанд кило? намедонам 75, 70. баъд хеле либосҳои бачаҳоро пӯшидам, биромадам онҷа, баъд чемпион шудам. чемпионгор шудам, баам хеле шавқ пайдо кардам. баъд чемпионат мерафтем, то финал омадам. финал дада рӯз бой додам. якум бор чанд сол пас бой додам. хеле айгӯштин бой надодам, омадам. ва сахт зиқ шуда будам. ба устод гуфт зиқ наша. ман як моҳ шуд, якним моҳ машқа ресид. ва медонӣ чӣ хеле шид? мо камтар недооценид кардем. биромадем, гуфтем чӣ? я удар дамҷам зад, то ҳозира дар мекунам. то ҳозира мекунемша, намеёвемша ба худо. инам чемпионат мирое ку мо чиста пад ҳавай тайёр мешудем, мерафтем ки бояд мо ҳавая занем. катем устод мо ҳами кадоме ки бридагиаи моро як бор бояд мо онро бубурем. дигам хе надидемша, нест шуд бадем онҷа. и бой нео пеш аи бой аком ба устод як моҳ пеш омада буданд. ёдам сахт тайёр будам. хеле боварӣ хуб доштум. ам як чиз аёдам намебурад онҷа ки вақте хоб кардамша, якумра намедонам агар дида бошед, дабиват кардистамша треугольник қавидаг ман. ба он вақте треугольник қавидагиам ман хеле дар фикрам омад ки нахо худоҷон, нахо ҳами одаме ки стойка ҷанг мекунад мара чӣ кунад, баливои кунад, треугольник кунад. ҳамин чи аёдам намебурад. шарманда мешавам. худоҷон, ман то ҳушм наравам, мисол дават намекунам. ба ман задамша, ман одами сахта задам. ба ман данавайта гуфтам, гуфтам ман мисол майнам хеле мая бачаёшу, майнам 93% шармо кай гуфтам, ман бачаи каҳи, ман ҳар рӯз гуфтам як рӯза 2 бор да кӯҳ, мисол трезои моро ой мекунӣ кӯҳ ҳамаҷон. маънои гап мумкин мо мисол бачаҳои кӯҳистони мо сахтем. ман гуфтам ҳамин лёгки весои ки весоям сабука гуфтам ҳамаша мумкин ман бизанам. мара гуфтам ин бой то 15 тема ҷанг кунам.